Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама касо созен хубен. Далер ҳастем ин сарвақта дар хизмати шумо. Дар ҳамин навори имрӯза 20 дона мошин қабул кардем бо нархҳои ҳархела бачаҳо. ВАЗ 2114, 15, Nexi, Leganze, Matiz, Opel-ои навбаромад, солҳои пешам ҳастай, Audi-о, BMW-ҳо ҳастанд, Toyota-ҳо, Mercedes-ҳо, Hyundai-ҳо ва дигар мошинҳо. Тамошо кунед, маъқул шава агар дар ҳамун соҳибош занг занед, рафта харидорӣ кунед бачаҳои азиз. Хона ва замини квартира, техника, мошино боша агар барои фурӯши реклама дар ҳамин васият мо равонаш кунед, иншоалло дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунед, шумо да фурӯхта метавонед бародари азиз. Чанд қадр метавонед лайкҳоро монед бародари азиз, хотири меҳнатҳо, комментариҳои хуб хуб нависед. Ба канал подписатсия кунед, подписатсия вақте ки мо навор кардем, шумо да хабараш меравад бародари азиз. Дар ҳамон комментариҳо нависед ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай. Мо аз рӯи комментария дар видеои баъдина баҳри шумо пешниҳод мекунем. Ҳама каса тамошо кунед мошинои зур-зура. Эълон аз сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои бифарғод бачаи азиз. Якум мошини фурӯши ирӯза бачаи азиз. Opel Astra F солаш 1998 сол. Ҳолати мошин хубай, 39500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар Хуҷанда, мошин. Сӯзишвориш бензин газ, кузов универсальный. Мошин состояниш просто тенҷи бадай мега. Коробка механика, моториш 1.6 литр. Ҳолати моториш хубай, документ дора, баллонош 80-90%. Аккумулятор нав, даруни мошин тозаи хушрӯ, кушодай. Касе мехара, ҳамин ҳолат қатъи мефурӯшемш 39500 сомонӣ. Бародарое ки харидори конкретни ҳастед, ҳама када занг занен, рақамҳои 927 дора. Аз номи каналҳои мо гап занед, иншоалло ягон сум скидкатон мекунем бачаҳои азиз. Касе ки харидори конкретни занг занед, намехаридагиё бачаҳо нороҳат шо накунед мошинфурӯшро. Дуюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra B солаш 1996 сол, номеро падарка бачаҳо. Касе мехара, нархаш 32000 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ. Айни ҳол дар Бохтари Қурғонтепа мошин қарор дорад. Ғайр рақамҳоша мондем барои тамос. Ҳолати капоти мошина дестем чӣ хеле бачаҳо. 32000 сомонӣ мега, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, моториш 1.6 литр. Коробка механика. Ходовой аккумулятор 100%, мотор самолёт дурия мега, хуш мегардад. Дарои электропакет, баллонош нав, ягон дард надорад, фақат ҳай мекунӣ мегардӣ. Ҳуҷҷатҳо то моҳи феврала ҳастай. Ягон харидори қизиқ боша мега, занг зана, мисол мо ҳам мардакем, ягон сум муомила мекунем, арзон ҳам када метем. Ҳамин ҳолат қатъи мефурӯшемаш. Хулоса бачаҳое ки харидор ҳастен, занг занен, састени мошин тенҷай. Мошини фурӯшии сеюм. Ҳар рӯза дар комментария бачаҳо хоҳиш мекунам монем, мо ҳам барои шумо мондем бачаҳо. Солаш 2009 сол. Дар шаҳри нав бо нархи 26000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин холӣ, газ задагӣ нестем гуфтанд. Кузов хэтчбек. Мотор 1.6 литр. Мошина кам гаштагӣ мега, пробегаш 1111 километр. Коробка механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Харидори аниқ занг зада мега, бо муомила мекунем. Ҳамин хел состояние бачаҳо нигоҳ кунед. Соҳибоша занг занед, хитон оиди маълумотҳои муфассал боз дар ҳамин рақамҳо занг зада бигирем бачаҳо. Аз май реклама бари шумо, ҳарчанд ки мо маълумотҳои пурра гуфта наметавонем, хитон занг зада аз соҳибаш пурсем. Даруни мошин мисол дидесен кадом ҳолат дай. Лайкҳоро монед, дальше тамошо кунед. 17 мошин дига шуморо интизорад. Мошини фурӯшии чорум бачаҳои азиз. Mercedes Benz V201 қабул кардем. Солаш 91 сол. Дар тарафҳои Ҷаббор Расулов. Нархаш 35000 сомонӣ мега, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, мотор 1.8 литр. Коробка механика. Мошин сахт тоза, ягон камбудӣ нестай, хулоса бекамбудиай. Мошина мегирен, ҳай карда мегарден. Хоб, 10 литр газа мерезен, 80 километр мегарден. Техосмотр 3 моҳи дига ҳастай, тонировкаш 4 моҳай. Илтимос кардан беҳуда занг назанен, қатъи арсикулаш падаркаш мекунем, кас мехара. Хай дӯстони азиз, аму лайкотон агар имкон боша монен, дар ҳамо комментарио нависен. Наворои мо шумода писанд ҳаст ё нест, наворои кӯтоҳ кунем ё ки наворои дароз кунем, дар ҳамон комментарио ҳатман нависта монем, мо аз рӯи комментари шумо кор мекунем. Мошини фурӯшии панҷум бачаҳо. Daewoo Nexi солаш 97 дар Душанбе бо нархи 15 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин газ, кузов хэтчбек, объём мотор 1,6 литр, коробка передачи механика, ҳама тарафа мошина кор мекунад, гуфтам бода ҳам хел маълумот додам бачаҳо. Солаш 97. Состояние мошин хуб, даруни мошин мисол дидестен чӣ хел ҳолат дай, краскашам ба фикр ки уқа ягон ҷои хироштагию задагӣ пустагӣ надорад. Боз маълумот муфассал тавассути рақамҳои 00 38 55 00 занг зад, худтон бо оиди мошин маълумотша бигирем. Мегзарем ба шашум эълони ирӯза. Daewoo Matiz солаш 2002 сол дар Турсундода Регар қарор дорад. Бо нархи 25 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензин газ. Ҳамин хел краска родной худаш. Баллоно дар ҳолати корӣ, документ дора, мотор, ходовой ҳама тарафа созай. Хулоса бад нестай. Краска родной худаш. Объём мотораш 0,8 литр. Сӯзишвориш бензин газ, кузов хэтчбек. Коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Салон, ҳуҷҷат ҳама қонунқоида кардагиай. Харидор аниқ боша мега бо муомила мекунем. Бародари азиз, оиди маълумоти муфассал рақамҳои 939 59 00 89 занг зананд, худтон бо маълумоташа бигирем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Kia Rio бачаҳо, солаш 2008 сол дар Душанбе бо нархи 36 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Даруни мошин тоза бачаҳо, сиденьяш нав, краска родной худаш, баллонош 70-80%, коробка автоматика, мотор 1,4 литр. Мошин хубай, состоянияш тенҷай, 2008 сол дар Душанбе. Рақамҳо монем барои тамос гирифтан, худтон занг зад пурсем бачаҳо азиз. Хулоса краска родной худаш, сӯзишвориш бензин газ. Касе мехара занг зана, бародарое ки харидор конкрет нестен, нороҳатшон накунем бачаҳоро. Дар Душанбе бо нархи 36 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Бародарое ки ВАЗ 21 15 14 хостем монем, ҳастай ҳам 14 ҳам 15 мондем. Солаш 2003 сол ҳами ВАЗ 21 15 дар Бустон Чкаловск қарор дорад, бо нархи 20 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ. Краска родной, баллонош дар ҳолати кория, мотор, коробка ходовой созай. Хоб, расходаш дар 100 километр 7 литр расход дорад. Мошин дар ҳолати беҳтарин, коробка механика, мотор 1,5 литр, кузов седан, сӯзишвориш бензини холӣ. Мошина мега биё ай пеш бин, савдо дар пеши мошина. Маълумоти муфассал шад занг занем метем гуфтам. Мошини фурӯшии нӯҳум бародари азиз. Opel Astra F қабул кардем, солаш 1997. Дар Душанбе бо нархи 37 000 сомонӣ фурӯхта мешавад, боз муомила ҳам дорад. Сӯзишвориш бензин газ, дар кузови универсальный, мотораш 1,6 литр, коробкаш механика. Ҳолати мошин хубай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Касе мехарад бо муомила ҳам дорад, бо нархи 37 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Коробка механика, мошин камрасходай бачаҳо азиз, навай, состоянияш бад нестай. Ҳолати мошин беҳтарин, мотор, коробка ходовой 100%, аккумулятор нав, 4 баллони нав, ҳуҷҷат яксола дорад, кондитсионер дорад, электропакет дарош. Хулоса рақамҳо барои тамос мондагием 904 00 72 11 занг занед. Мошин маъқул шавад, агар мошин маъқул шавад, дар ҳамин соҳиб занг занед, рафта харидорӣ кунед бачаҳо азиз. 37 000 сомонӣ. Мегзарем ба даҳум эълони ирӯза. Daewoo Lacetti солаш 2007 сол дар Душанбе бо нархи 48 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Номераш барои маълумот мондагием, сӯзишвориш бензин холӣ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробка автоматика. Срочно срочно ин мошин фурӯхта мешавад. Беҳад тозай, кондиционер кор мекунад, баллонош нав ҳуҷҷат дора. Як даст гаштагиай. Мошин мошини дастии хидмат гуфтанд, состоянияш идеальный. Тенҷи бадай. Касе мехарад, занг зада хидмат занг занед, оиди маълумотҳои муфассал боз хидмат метавонем гуфтанд. Рақамош барои тамос 93 20 77 99 занг зада пурсед. Бода бачаҳо занг назанед, бисёре занг мезанед. Рақамҳои мо барои реклама бародар азиз. Барои қабули реклама рақамҳои соҳибоша занг занед, мошинаро соҳибошон занг занед. 48 000 сомонӣ сӯзишвориш бензин холӣ. Мегзарем ба 11-ум эълони ирӯза. Opel Vectra B солаш 98 сол 32 000 сомонӣ фурӯхта мешавад дар Душанбе. Сӯзишвориш бензини холӣ, краска родной, кузов седан, даруни мошин тоза кушод, мотор коробка ходовой соз, мошин нормальная, 4 баллони нав. Масалаи моторша дестен дар рӯи экрани телефону компютератон. Кузов седан, сӯзишвориш бензин холӣ. 1.6 литр простой гуфтан моторша, ҳуҷҷатҳо то охири сентябра ҳастай. Кам кам боз савдо ҳам мешудай, боз оиди маълумоташ занг зада пурсенаш. Даруни мошина десен чӣ хел состояние, сиденьяш нав, краска родной худаш, просто ҳолаташ тенҷи бадай, фурӯхта мешавад бо нархи 32 000 сомонӣ. Аммо акҳое ки моро тамошо кардед, лайкҳоро намонда бошед, лайкотонро монед. Беҳтарин кор мешавад. Хуш ба ҳолтон. Дальше тамошо кунем бачаҳо. Мегзарем ба 12-ум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla солаш 2011 қабул кардем дар Душанбе бо нархи 129 000 сомонӣ. Мотор тупча, ҳолаташ тенҷи бад. Toyota Corolla SK. Касе мехара американка ай, мошин вагон ай. Сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.8 литр. Автоматика ай коробкаш. Хай SK бу. Маълумотоша худтон занг зан мегирен. Вагон, мотораш 1.8, салон салон чёрный, номерош транзитай, ҳама тарафа қонун қоида кайгай. Касе мехара бо камтар муомила мекунем, беҳуда зангиш назанем. Мошини фурӯшии 13 бародар азиз, BMW X5. Шумо хостем дар ҳамун комментария ёфтем, барои шумо мондем. Солаш 2001 сол дар Душанбе бо нархи 55 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Ҳолати мошин хубай, то ҷое ки мо дар қайд кардан, сиденьяш нав, 4 дари хуб, краска родной, бензин газ сӯзишвориш, кузов хубай. Хоб, бо чӣ маълумот додан? Мотораш 3, коробка автоматика, тонировка документ то моҳи январа ҳастай. Кондиционерш ях, мошин на ходу, ходовой масла нав, ҳама тарафа срочно нархи охирша алиш намешавад. Суми нақд дар кора бародарда мефурӯшаш. Касе мехарен, занг зада рафта харидорӣ кунед. Мошини фурӯшии 14-ум бародар азиз, Audi A4 солаш 1996 дар Душанбе бо нархи 25600 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дар Душанбе сӯзишвориш бензин газ, кузов седан, мотор 1.6, пробегаш 11000 километр. Коробка механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Фурӯхта мешавад бо нархи 25600 сомонӣ. Иваз ҳам мешавад, ягон Astra J боша мега, ё ки ягон Mercedes, ягон Camry 1 ё 2 болои пул метем, алиш ҳам мешавад. Мошин дар шаҳр гаштагиай, беморхонаи Истиқлолда қарор дорад айни ҳол. Савдо дар назди мошинай. Мошини фурӯшии 15-ум дӯстони азиз. Боз як дона Chevrolet Lacetti қабул кардем, солаш 2004 сол дар Душанбе бо нархи 29500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Салон тоза хушрӯ, коробка мотор ходовой соз, баллона 70%, объем моторш 1.8 литр, сӯзишвориш бензин газ, кузов седан. Ягон ҷош пурсидагӣ надорам мега. Харидор аниқ занг зана. Мошин истеҳсоли Кореяй алиш намешавад. Суми нақд дар кора мефурӯшем. Дар Душанбе бо нархи 29500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Солаш 2004 сол. Касе ки мехарен, ако бародари азиз, рақамоша занг занен, худо маълумотоша бигирен. Аз мо реклама баҳри шумо мемонем. Дар ҳамон комментарио нависен кадом мошино зиёдтар лозимем, мо дар навораи баъдан баҳри шумо пешниҳод мекунем. Лайкотонам монен, фаромӯш накунем бародари азиз. Мошини фурӯшии 16-ум Opel Astra F солаш 92 дар Душанбе бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини газ, кузов хэтчбек, ҳамин хел краскаш, коробка передачи механика. Мошин состояниш беҳтаринай, свети мендал, чашкиёш дар ҳолати хубай, чистай, чиста кардагиан, мотораш созай, сӯзишвориши гази бензинай. Ҳозирашта ба газ адушӣ гаштисем. Харидор аниқ занг зана, боз муомила мешавад. Сабаби фурӯхтанмон як мошини нав хариданӣ ҳастем. Алишам мешавад, фақат мошинои нав ати болоиш сум метем. Мақсад ягон мошини хуб боша, агар ҳамин бародар худаш сум метатон, мошиниша шумода метиҳад. Касе мехарад, занг зада пирса мега, номероша мемонем барои шумо. Мошини фурӯшии 17-ум бародари азиз. Opel Astra H солаш 2007 сол дар Душанбе бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов универсални, мотор 1.6 литр, пробегаш 150000 километр. Коробка механика, 4 баллони нав, нави корӣ. Хоб, ҳолати техникӣ дар қарор дорад мошин. 6 скорса, 1.6 турбо мотораш, срочно бисёри баъд арзон намешавад, ивазам намешавад, срочно сумон дар кора мефурӯшем. Касе мехара гуфтан маълумоти муфассал тавассути рақамҳои 981 05 05 занг зада бия мошина ай пеш бина. Мошини фурӯшии 18-ум бародари азиз. ВАЗ 2114 солаш 2014 ҳайбо дар Душанбе бо нархи 27000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Мумкин баъзетон бигӯянд ки мошин беҳад ибад қиматай, не ки мошина полни фасон кардагиан, ҳама тарафа қонуну қоидаш кардагиан мефурӯшанд. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хэтчбек, мотор 1.6 литр, коробка передач механика. Хоб, солаш 2014 сол, заводской краска мега. Намедонам барои чӣ хел ҳолат дар мошин, мумкин ки чанд хар аз худ шикагия бародари азиз. Модам хел маълумот додан, алиш намешава, суми нақд дар корай, тонировкаш 5 моҳай, номерош падарка, савдо дар назди мошин бисёр ба савол натен. Мегзарем ба 19-ум мошини фурӯшӣ бародари азиз. Mercedes Benz E-класс солаш 2008 сол дар Душанбе бо нархи 137000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ, мошин вагон солаш 2008, кузов седан, объем мотораш 3.5 литр, коробкаш автоматика. Хулоса как вагонаи мошин пашти нави бадай. Ба тамоми саволош мега ҷавоб метиҳем. Полни мошин дар либои проверка тайёрай. Омада мошинаи пеш бинен, мехаридагиҳои конкретнда бо ягон сум муомила ҳам мекунем. Солаш 2008 сол. Мегзарем ба 20-ум эълони ирӯза, бародари азиз. Тойота Витс, солаш 2008 сол, дар Душанбе бо нархи 58 800 сомонӣ фурӯхта мешавад. Сӯзишвориш бензини холӣ, кузов хэтчбек, мотор 1,3, коробка автоматика. Мошини вагонай, растаможка дора. Мошин иваз намешавад, вариантҳои алишин надора. Харидорои конкретный занг зана, муомила мекунем. Суми нақдмон дар корай. Касе ки намехарад, беҳуда, мисол, нороҳатмон накунад. Аз мо хоҳиш кардан, бародарам, хел. Соли 2008, Тойота Витс дар Душанбе бо нархи 58 800. Рақамош барои тамос 909 03 06 01. Занг зада, худтон оиди маълумотош бо занг зада пурсем, бародари азиз. Краска сафеди хушрӯ, салон тоза, дарун кушод, мотор 1,3. Мошине ки дестен дар рӯи экранатон дароен, беҳтарин мошинай. Боқӣ дар амони Худо бошен. Лайкотонам фаромӯш накунед, бача азиз.